салом дӯстон, дар пролигаи Арабистони Саудӣ ҳарчанд маҷрои бозии Ал-Наср муқобили Ал-Хазем дар самти дуруст қарор гирифта буд, вале дар идома набудани Роналдо эҳсос шуд. Ал-Насри бе ин ҳам ақибмонда аз дастаи Ал-Ҳилол ду холи арзишманди дигар аз даст дод. Инҳо ҳам ду холи тиллояе буданд, ки дар пойгаи қаҳрамонӣ ба тими Ал-Ҳилол қувваи шер туҳфа мекунанд. Сенсатсияи дигар дар Испания рӯй дод. Дар бозии ду дастаи Атлетик ҳисоби 3-0 ба қайд гирифта шуд. Агар миёни подписчикони мо мухлисони Атлетико бошанд, пурсиданиам, ки оё дастаи шумо ғалаба кард? Рости ман он қадар онҳоро фарқ карда наметавонам, аммо агар ҷиддӣ бигӯям, вазъияти дастаи Атлетико хеле хароб аст. Шогирдони Симеоне дар як рақобати сангин Реал Мадридро мағлуб кунанду аз Атлетик шикаст хӯрда натавонистанд, ки ба финали ҷоми Испания бароянд. Акнун чанд хабари дигар баъди он пешниҳод мешавад, ки шумо лайки қиматбоҳии худро гузоред. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро ҷолибтарин бозиҳо интизор мебошанд. Миланро бозии мушкил дар Рим бар зидди Латсио интизор аст. Монако дар майдони худ лидери чемпионат ПСЖро пешвоз мегирад. Реал Мадрид бошад, қувваи худро бо Валенсия месанҷад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дасту тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бозии бузург байни дастҳои Ал-Насру Ал-Хазем ҷолибу пургол анҷом меёбад. 8 голе, ки дар ин миён зада шуд, нафари пирӯзро муайян карда натавонист. Талискаи бразилӣ ҳарчанд дар набудани Роналдо лидери беҳтар будани худро бори дигар ба хотир овард ва хитрикам кард, вале новобаста аз ин дастаи Ал-Хазем 4 голи ҷавобии дигар зад. голи манъ аз пеналти иловаи ин голҳо шуд. ҳисоби 4-4 хашми шайхони Ал-Насрро бедор кард, вале барои расидан ба Ал-Ҳилол дигар ҳеҷ коре карда наметавонад. муҷозоти якрӯзаи Роналдо агар дастаро ба чунин вазъ расонида бошад, Кришро агар 2 рӯза ва 3 рӯза ҷазо медоданд, ба фикрам Ал-Наср дигар 5 голиву 6 голи сар додан мегирифт. аз як тараф набуди Роналдо дар майдон ва таъсираш ба бозингарон намерасид, ки албатта ин бад аст, вале бадтар аз ин вобастагии сахти худи Ал-Наср аз Роналдо мебошад, ки аллакай ин мавсим ба хубӣ ҷамъбаст намешавад. рӯйдоди муҳим барои футболи ҷаҳонӣ, вале ғамангез барои бозингари фаронсавӣ, ин албатта ба муддати 4 сол аз футбол дур мондани Пол Погба мебошад. дар ин бора мо бисёртар гап мезанем. карьераи варзишии Погбаи як замон афсонаӣ бо ҳамин поён меёбад. нафаре, ки баъди 4 сол 33 сола мешавад, албатта Криштиану Роналдо нест, ки боз дар майдон бозии дурахшон нишон диҳад. дар синни 33 солагӣ дигар бо чунин феълу рафтор ҳатто вақти истироҳат ҳам метавонанд ҷароҳат гирад. худи Погба ҳам ин муҷозотро хеле бо асобоният ва дармандӣ қабул намуда чунин суханҳоро ба забон овард, ки дигар фоида надорад. дили ман шикаста аст. ман ҳеҷ вақт қасдан допингро истифода накардам. аз ман чизеро кашида гирифтанд, ки солиёни зиёд бунёд мекардам. ин суханони Погба гапҳои Марадонаро мемонад, ки баъди муҷозоти сангин гуфта буд, ки поямро буриданд. касе ҳатто шӯхиам кардааст, ки ҳама чизашро гирифтанд, маънии гирифтани пул аз ӯ мебошад. яъне он 8-9 миллион еврои солнае, ки аз барои нишастан дар курсиҳои эҳтиётии Ювентус мегирифт, то курсиҳоро чанг нагирад. аз ин рӯ дар суди варзиши арбитражӣ шикоят мебарад. дар идомаи шӯхӣ мегӯянд, ки моро аз додани 7-8 бозӣ бо иштироки чеҳраи дастон маҳрум карданд. агар ба худи он қазияи допингӣ баргардем, моҳи декабри прокуратураи зидди допингӣ 4 сол маҳрумкунӣ аз футболро барои Погба талаб карда буд. 20 августи соли 2023 санҷиши допингии қаҳрамони ҷаҳон нисбати тестостерон натиҷаҳои мусбит нишон дода буд. санҷиши такрорӣ натиҷаи аввалияро тасдиқ намуд. футболбози фаронсавӣ бо ҳамин аз бозӣ маҳрум карда шуд. яъне ин маъноеро дорад, ки натиҷаҳои санҷишӣ иштибоҳан ва тасодуфӣ набуда, Ювентус ҳам эҳтимолан шартномаи серпулро бо Погба дар пасманзари парвандаи допингӣ қатъ мекунад. хулосаи гап, ин мардак бо як рафтори ноҷо аз обрӯи мардакӣ монду аз пули бедарди миёне, ки мегирифт, маҳрум гардид. чӣ маҳорату касбияте, ки дошт, ҳамагиро бо ҳамон допинг ба қавле нол кард. дигар худо медонад, ки кай ӯ ба футбол меояду оё ягон кас пайдо мешавад, ки футболбоз будани Погбаро ба ёд биёрад. дӯстон, Лисая ставка канале аст, ки прогнозҳои ройгон медиҳад ва бисёре аз онҳо дар ҳақиқатан мегузарад. бинобар ин, агар шумо хоҳед, ки аз прогнозҳои ӯ каме пул кор кунед, то ссилкаи телеграм канали ӯро ман дар описанияи ин видео мегузорам.
ҳарчанд ки бо мисолҳо аз Бундеслига ва Боруссия ҳамагон мегуфтанд ки ҷароҳатро фақат роис мегираду тавбатро ҳам фақат ӯ, вале аллакай маълум шуд ки Арсенал ҳам дигар аз будан бе ҳамлавари марказӣ ва ҷароҳатҳои зиёдатӣ безор шудааст. Калониҳои Артета дигар беҳолу бемадор шуданд ки ҳамлавари марказӣ надоранд, зеро як бразилие бо номи Габриэл Жезус доранд ки ҳеҷ не ки аз ҷароҳатҳо соз шавад. Аз як ҷониб, агар ин ҳамлавари марказӣ зуд мебуд, ҳеҷ вақт Гвардиола ӯро аз дастааш ҷавоб намедод. дар идомаи гап барои ёфтани ягон вариант бар ивази Габриэл Жезуси бразилия, Арсенал мехоҳад аз миёни Виктор Осимхен ва Айван Тони якеро шомили дастааш кунад. ба ғайр аз ин ду нафар, ҳамчунин Виктор Докериш аз Спортинг ва Ҷошуа Зиркзе аз Болония шомили рӯйхати кӯтоҳи номзадон дар мавқеи ҳамлагари марказии Арсенал шуданд. росташро гӯем, бо сахтии моликии Арсенал Стен Кроенке зурашон аниқ ба хайрдории Виктор Осимхен намерасад, вале аз миёни се нафари дигари ягон касро метавонанд ба Лондон биёранд. хулос ки доштани проблемаву азоб аз барои як нафари даркорӣ дар хати пеши майдон бояд ҳатман ягон кас тобистон ба даста оварда шавад. бисёр муҳим аст ки ин нафар барои шифохонаи даста набошад. бисёр ҷолиб аст ки мухлисони Арсенал аз миёни ин 4 нафар ба кадомашон зиёдтар мароғ дошта бошанд. андешаҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо бисёр ҷолиб аст. Юлиан Нагельсман метавонад ин тобистон Ньюкаслро роҳбарӣ намояд. дар ин бора журналист аз сомонаи Билл Кристиан Фалк хабар мегиҳад. хотиррасон мекунам ки шартномаи ӯ бо мунтахаби Олмон ин тобистон ба анҷом мерасад. оё ӯ шартномаи худро тамдид мекунад ё ин ки не, мо хабардор нестем. ба фикри ман дароз намекунад, зеро баъди як соли истироҳат ба ҷои ӯ Юрген Клоп мумкин биёяд. мебинем оё мо дуруст гуфтем ё ин ки не. агар дар бораи Ньюкасл ҳарф занем, Нагельсман беҳтарин вариант мебошад. ӯ ҷавон аст, бо усули нави тренерӣ кор мекунад. ҳамчунин ӯ таҷрибаи кор бо ситораҳои футболӣ низ дорад. ба ҳама ин назар карда ба хулосае омадан мумкин аст ки Ньюкасл мехоҳад тобистони меомадагӣ дастаи пурқувват ҷамъ намояд ки тавонанд бо Манчестер Сити, Ливерпул ва дигар дастаҳои боқимонда дар Англия рақобати арзанда нишон диҳанд. аз ин лиҳоз ба онҳо низ топ тренер лозим аст. мо намегӯем ки Эдди Хау мураббии бад аст, лекин ба таассуроти ман ӯ чӣ қадаре ки маҳорат дошт, ҳамаашро нишон дод ва ин максимуми ӯ мебошад. Нагельсман бошад сатҳи нав барои рушди даста аст. Эдди Хау саҳми худро гузошта Ньюкаслро ба дараҷаи муайян расон. агар даста амбитсияҳои дигар намедошт, метавонист озодона фаъолияти худро идома диҳад. аммо агар Ньюкасл хоҳад ки ба дастаи топ мубаддал гардад, тағйирот ҳатман лозим аст. Нагельсман метавонад ҳамон тағйирот бошад. дар комментария нависед, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.